ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш теҷи. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд мошинои нав рӯй карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон мошинои аз территорияи Москва ҳам ҳастанд. шумо агар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон аппарат, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маълумот сурат маълумота дар WhatsApp имо экранмода рой кунед. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзо навраса дута опелои седан, хоб дута опели караван, якта сечкаҳои объёмни опел вектра, хоб ҳастаи ваз 21014, ваз 21015, Toyota Camry 2, дӯстони азиз, ва мошиное ки бо нархҳои арзон бисёр рӯй карда, ҳамаша бари шумо пешкаш мекунем. барои ҳамин видеонавори моро то охираш тамошо кунед ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед ки аз кадом маркаи мошин ба шумо лозим, мо дар видеои оянда ҷудо карда ба бари шумо пешкаш мекунем. курси имрӯза 112 сомон аст. навор асар мегӯям, маромад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки аз территорияи Москва, Россия ба территорияи Қазоқистон ба сарҳад гузашта рафта биёнд ва намедонам ба ки муроҷиат кунам, ба шумо беҳтарин компания ки боварӣ, таҷрибаи 10-солаи корӣ ба шумо тавсия метаҳем. Пересечения границы Акай Бегру. шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи МКАД, Садовод, Дача омада худашон бо тариқи маслиҳат бурда меоранд. агар дар ҳуҷҷатҳои шумо ягон мушкилӣ бошад, худашон ба калам мегиранд ва ҳамаша туғурӣ карда ба самти Қазоқистон соқу саломат бурда меоранд. мошинашон мошинаи комфортни, ҳар рӯз ресторан, мошинашон вайфай, кондитсионер ва дигар чизо доранд ки комфортна хто рафта меорем. мошинашон чанд намуда ки метавонен мошинша интихоб кунед, ки ҳар рӯз ресторан ва инчунин 3-4 намуд мошин доранд. дута рақама, ҳар рақамошон 24 соат кор мекунанд ва ҳар дашта имо WhatsApp дорам. маромадтон азиз, компания Акай Бегро ба шумо тавсия метавонед занг занед. мегзарем ба навори мошинаи фурӯшӣ. як мошини фурӯшӣ имрӯза ҳастаи боадрон ки срочнаи Opel Astra F дар кузифи седан бо нархи арзон срочна. соли барои 6-1995 ҳастаи ки сӯзишфурӯш газ бензин, мотори 1.6 литра, коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дута баллони пеш мегӯяд пачка, ду баллони ақиб мегӯяд 80%. дӯстони азиз, чихолҳои нав кардагӣ мошинча мегӯяд ҳолати хуби техникӣ, фақат камудиш ки камтар чашкаҳои ақиб мегӯяд ҷағ рафтаги аст ва ҳуҷҷатча буд шудаги. мақсад мошин хай камтар мелиш кор дорад, дигар маҷбур 100%. нархи мошин 18000 сомон аст. камтар ягон сум арзон мекунад, мегӯяд срочна, мақсад ки беморӣ дорем, мегӯяд ба хотири мошина арзон фурӯхтесиям. ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. промои рақамош рақамои TCL аст. дӯстони азиз, метавонед аз ҳамин рақамо маълумотча гирен. 18000 сомон, дӯстони азиз, бо камтар ягон сум муомила мекунад. бисёр ин нархша мошина аввал дар 25 та гуфтам, бо мақсад ки срочна гуфтам, мақсад ки нархи ахиронш ами 18 бо ягон сум муомила мешавад. хоб маромад дигар маълумотҳои пурраша гирем. мошинча OPC 95 сол, чашкаҳои ахибош мегӯяд дӯзе кам хай кафидаги мегӯяд дорад. дӯстони азиз, хай ёки варид мекунад, ёки алиш мекунад, хай вайш ақор аз худи қимате надорад. маромад бештар маълумот аз рақамҳои поимуда. шумо агар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маълумот сурат маълумотча дар WhatsApp имои болобуда 2020 дар рой кунем. дар видеои оянда реклама мекунем. лайка фаромош навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба дем мошини фурӯшӣ аз территорияи Москва. Opel Astra F ҳастае ки дар кузифи караван универсал соли барои 6-1993 ҳастае ки сӯзишфурӯш бензини холӣ, объём моториш 1.6 литри простой, коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд ҳуҷҷат дорад, 4 та баллон мегӯяд 80%. дӯстони азиз, мошин мегӯяд ҳолати хуби техникӣ да мегӯяд, мошин мегӯяд чотка, мегӯяд як бародари тоҷики хубмонай. нархи мошин мегӯяд 130000 рубл мекунад, бо муомилаи хубам дорад ва мошин айни ҳол қарор дорад Подмосковский, Красногорский район. дӯстони азиз, яъне ки Москва, Подмосковский, Красногорский район. 130000 рубл бо муомилаи хубам дорад. промои рақамои Россия ва дай рақамошон WhatsApp ҳам доранд. кадоми шумо дар хари Opel Caravan дӯстони азиз, аяк тоҷики хубмон ҳастае ки бо амирам арзон мекунад, мегӯяд маромад бештар маълумотча аз рақамошон гирен. агар шумо дар чунин мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама кардан бошад, маълумот дар рақамҳои болобуда ахираш 2020 имо WhatsApp дорад. метавонед сурат маълумотчо рой кунед, мо реклама мекунем. лайкора фаромӯш накунед, гузоред навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастаи боадрон ки сайзсени беҳтарин зури бад. ҳам вариантҳои алишӣ ба Toyota Camry 2 ёки Toyota Corolla 2 ё секати алиша меша болоиш сум метиҳанд.
Opel Astra F дар кузови седан сун азиз соли барои 6-19 фаслаки сӯзишвориш газ бензин 9 мегат газ задагӣ мотори 1.6 литри простой коробкаш механикаи сайстани мошин бадрон беҳтарина мошин дута пешаш дарож электропакета 4 балон 80%. خب اکیلومتری پاچ که داره خداوی نو کداگی موشی پول خوش شومکه کداگی هستون عزیز چاشکاش پلمبا وارد داره دیسکای راماشکا موتور مدولای ABS داره تون عزیز کانسنرش کار میکنه CD سالن پول خود سنتر از اموک چیخولوی 8 سومونه تنیروفکا تو آخر نویبر حجت هم داره تون عزیز ماگنیتوفون پیانر تلویزور و زدنی کامera فراش کسنه اپشن ماشینچا بهترین حالت داره нархи мошина мега 56 намегем бо муомилаи хуб мешава ва алиш ба ягон кемрида болои сум ёки ба ягон Corolla D ёки секади болои сум метиҳам мошин бадрон мошине ки тоза аст мошини такси гаштаги нест мошини ҳамин хел нарху арзона барои ки тамоман дигар намо сидан аст ки сиданое ки мақсад тоза бе ягон камбудӣ аст сиданое аст ки даже 70 там ҳаст нархош ки сидану ҳар хел сайста меша барои ҳамин нарша ҳар хел чӣ накунем барои ки нарху тамоман мошин дига хел аст яъне ки мошиншинос ки боше хутон мешиносем хелаш ҳамин тонировка ҳуҷҷаташ қариб ки 700 сом аст бадрон азиз бо темоли консенсор электропакет ABS бо балон пачка чашкош беварид ин нархошон ҳамин хел аст мақсад ки сидани необичный аст нарша 56 меган ки муомилаи хуб меша мошин қарор дорад дар шаҳри бохта пеши бозор да мега соҳибшон промои рақамо мегафони соҳибшон кадоми шумо ки мехарем мароматшон азиз занг занед ва алиш ба кемрида ва дигар вариантҳо маромат мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz C-класс аст бадрон ки сечка объёмни элеганс полни худ объёмни кадагӣ соли барои 6-1994 аст ки не мошина полни худ мега 2000 сол кадагӣ аст полни худ ҳамаш алиш кадагӣ солои нав ва объёмни сӯзишвориш газ бензин мотори 1.8 объёмни коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад мошин мега 4 балон мега пачка 4 дискови рамашка 11 моҳи дига ҳуҷҷат 11 моҳи дига тонировка 4 электропакет краскаш нав хадовои кадагӣ светои серебристи мошин беҳтарин ҳолати мошина бадрон яъне ки мошина як занай кадагӣ аст мошина срочно фурӯхта мешавад нархи мошина мега 60 мегем камтарак мега муомила мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бухта мошин ягом расход надорад бо ин номерош 0202 қатиш падарка аст хоб промои рақамои билайн аст азиз тоҷикистон ва дуюмаш рақамои мегафони тоҷикистон наш WhatsApp дора ваш опшн ҳада рақамошо кор мекунад нархи мошин 60 бисёр не камтар муомила мешавад тонировка ҳуҷҷат ҳамаш 11 моҳи дига мақсад ки срок дорам ва 4 дига электропакет мошин бадорен хеле такси гаштагӣ нест мошина як занай кадагӣ خب کدام تو که میخریم بیشتر معلومات از رقم‌های پایین داریم فقط از شما خواهش که بیهوده ناراحت نکنید میگم فقط خریداری انیق دوستان عزیز شما هم اگر چنین ماشین های فروشی خانه زمین کوارتر چیزی که برای رکلام کدام باشد مرا صورت معلومات در رقم‌های بالا بوده 20 در روی کنیم ما رکلام میگذاریم لایک را فراموش نکنید گذارید نواری ما رو تا آخرش تماشا کنید میگذاریم ما پنجم ماشین فروشی Opel Astra F аст ки дар кузови караван универсал светои намхели асфальтни свет беҳтарини светои дӯстон азиз срочно соли барои 6-1994 аст ки сӯзишвориш газ бензин мотори 1.6 инжектор коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад мошин то моҳи феврала ҳуҷҷат дорад мошин бадрон як даст гаштаги аст мошин мегад умуман хеле кор кадаги аст мошин яъне ки хеле бор мегад каштаги нест гаранчкати мошин яъне хеле кори вазбин бор каштаги нест фақат мошини семени хоб мошин дӯстон азиз вариантҳои алиши ҳам дорад ва сумаки ҳам ҳозир ҳамаша фаҳмода метавем мошин балон дӯстон азиз як 80% ҳуҷҷат то моҳи феврала мошин як даста салон тоза дӯстон азиз нархи мошин мега 32000 мегем бо муомилаи хубам мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбеда вариантҳои алиши аст ба ягон Toyota Fielder Toyota Camry як ё Camry D алиш мешавад болои сум метиҳанд Toyota Fielder ё Camry як ё Camry D болои сум метиҳанд яъне ки алиш мешавад ва нархи мошин сумаки 32000 бо муомилаи хуб дорад промои рақамои расӣ аст ки дар рақамошон WhatsApp ҳам доранд кадоме то ки алиш мекунем маромат кадоме то сумаки мегирем бо ай 32000 бо муомила дорад мошин бадрон боз гуфта мемонам ки мошин вообще кори вазбин хеле бор кашидаги нест мега соҳибиш гаранчкати маромат бештари маълумотои пурраша аз хошои мошин фақат мега дар дуруни шаҳр гаштага бештари маълумотои пурра аз ҳамин рақамои пойбуда ва WhatsAppшон маромат занг занем мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ навбатӣ аст бадрон Toyota Camry D
соли пурёшаш 2007 сол аст ки сӯзишфурӯш бензини холӣ, объем мотораш 2,4 литр, коробкаш автомата, сайзтари мошин мегӯяд чотка беҳтарин сон аз мошин, кондитсионер, электропакет, 4 та баллон мегӯяд пачка, свети сафед мошин, ягон кор мегӯяд надора, баллон пачка, дискаҳои равазаватской, свети сафед сон азиз, мошин ҳолати беҳтарин даҳад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе ва фурӯхта мешавад бо нархи 130 000 сомонӣ ки бо муомилаи хубам дорад. Нархи мошин 130 000 сомон ки бо савдош дар назди капоти мошин да. Прамои рақамои мегафони соҳиб шунаи ки аями рақамҳо метавонед маълумоти пурраша худатон гиред дӯстон азиз. Варна гуфтам она ки шумо агар ягон маркаи мошин ки лозима мақсад ки мехаред дар комментариямон нависед, агар ки мо ёфтем дар видео оянда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар ягон мошини фурӯшӣ дошта бошед марҳамат дар рақами болобдаст имо васат дорад, метавонед сурат маълумот ҷорӣ кунем, мо реклама мекунем. Лайкора фаромӯш накунед гузоред, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, ВАЗ 2104. соли бори 2004 сол аст ки сӯзишфурӯш бензини холӣ, мотори 1.6 литр, коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошинча мега бе расход мега, фақат мегири газ мети, фақат газ мети сон азиз, дигар расход намекунӣ. мошин мегӯяд системаи самбуфер музикош мегӯяд хеле маладёжия девонагӣ аст. мошин мегӯяд ҳуҷҷати солона дорад, 8 моҳи дигар танировка дорад. нархи мошин 22 000 сомон, мошин дар шаҳри Душанбе, рақамошо дар поёни видео аст. кадоми шумо хеле мошинча ки лозиме марҳамат тамос гиред. 1 сол ҳуҷҷат, 8 моҳ танировка, дискаҳои прасои светои сафед. дар комментария бисёр хоҳиш кардам ки ҳамхари мошинои сафед ки 14 моҳ на баъди шумо гуфтагитон марҳамат занг занед. мегзарем ба 8 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст ки ВАЗ 21015. соли бори 2006 сол аст ки сӯзишфурӯш бензини холӣ, мотори 1.5 литр, коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд 1 сола ҳуҷҷат дорад, 4 та баллон мегӯяд 80% дӯстон азиз. нархи мошин 10 000 сомон аст, бо ягон сум муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат да. 10 000 сомон 2002 сол дӯстон азиз. хоб 1 сола ҳуҷҷат ва 4 та баллон 80%. ягон саволтон боша марҳамат аз рақамҳои поёмда дигар маълумоти пурраша худатон гиред. мегзарем ба 9 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст баъдро ки Mercedes-Benz C-Class Sechka. соли бори 1994 аст ки сӯзишфурӯш газ бензин, мотори 1.8 литр, коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби миёна қарор дорад. мошин мегӯяд хай яъне ки хеле ки дасти ями соҳиб шуда мегӯяд гаштеса, яъне ки дасти худам намегӯяд гаштеса. вариантои алиши мега ба ягон Opel боша мега алиш мешавад ва мошин дар бадон нархиш 26 та бо камтар муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ да. нархи мошин 26 та бо ягон сум муомила мешавад. мошин дар шаҳри Душанбе ноҳияи Рӯдакӣ, рақамошо мегафон аст. хеле мумкин ки мошин кам расход дошта бошад, ки мошин бадон хеле ки дасти як одам намега соҳиб бошд. бештар маълумотои пурра ва аниқ аз рақамҳои поёмда марҳамат метавонед тамос гиред. мегзарем ба 10 мошини фурӯшӣ. Opel Vectra аст баъдро ки дар кузифи хеле седанаш, яъне Opel-ои Vectra светои вишнои олучаги свет. соли бори 1994 аст ки сӯзишфурӯш газ бензин, моториш 1.6 литр, коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд хеле дасти як одам гаштеса, 1 сола ҳуҷҷат дорад дӯстон азиз, 4 баллонаи 70%, кузифи тоза, нархи мошин 23 000, хай бо муомилаша қатъи худашон мекунед. мошин ба кузифи тоза 23 000 аст дӯстон азиз ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ. рақамоша рақамҳои тисел, кадоми то ки мехарем бештар маълумотша аз рақамҳои поёмда гирем. мошин дар шаҳри Хуҷандай бо хай занг занед. ягон реклама боша марҳамат рӯй кунед, реклама мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо, то видеои оянда.